ассалому алайкум, бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. Бародари азиз, аз якояки шумо хоҳиш мекунам, бародаро, хоҳаро, илтимос мекунем ки ҳамин наворе ки ҳозир мо пешкаши шумо кардем, сурате ки дар главни мебиненаш, бародаро аллоҳ шоҳид аст ки ман худмам намешиносамаш, намедонамаш ки аст чи аст. агар гузашта шидагӣ боша, парвардигор раҳмату мағфиратш куна, шоистаи ҷаннатулфирдавсро насибаш бигардона ва ба аҳли оилааш худованди меҳрубон сабри ҷамил бита. Ман намедонам ки ҳастаст бародарои азиз, бисёр ҳамин сурата партофтесанд ки ака ҳамин гузашта шидагия дар моргай, дар кадом моргай номаълум Москвада. Москва ҳазорҳо морг дорад. Бародарое ки мехоҳем ки шумо як маите ки боша ки гузашта мешава, як шахсе ки дар баленса меғалта ки шумо мехоҳем биёвенаш точка аниқ кунен ва дар кадом морг, дар кадом район, дар киҷош ҳаминора ҳама тарафа чиз кунен, худ бинависонен, худ ягон галасавода баъд пешкаши халқ кунен. Ман субҳаналлоҳ бародарои азиз, ман намедонам и ки ҳаст чи ҳаст, но ба хотире ки бародаро бисёр чиз карданд. Агар ки наброрам, бо мегӯянд ки ана набровардиш, бо мегӯянд ки ту ана ихел, ана ута, бо ягон таҳмати дигара дар сарам накунам. Просто нигаҳ кардам ки бисёри бад партофтестанам, дар группҳо бисёр партофтестанаш. ман чӣ мегӯям, ман хоҳиш аз шумо мекунам ки бародаро лайк комментария бимоненаш, то намедонам ягон соҳибдаракош боша, худ каси боша набоша, агар ки соҳибош ки биёванаш хуш ба ҳолшон ки наёванаш, дигар намедонам, можед ёфта бошанаш, можед наёфта бошанаш. мо албатта ки бародаро, мо мардуми дилсӯз ҳастем, мардуми раҳмдил ҳастем. вақте ки як кас як чиза роҳимон мекуна, но камтар дурандешаем ки намедонем ки то чӣ дараҷара мо бояд ҳамира дастгирӣ кунем. яъне ки нимира чӣ хел дастгирӣ карда мешава, можед ҳамира гур карда бошанд, можед ҳамира соҳибош ёфта бошанаш. бародарои муҳтарам, вақте ки як ситуатсия мешава ҳамин хел, аз шумо фақат хоҳиш мекунам, фақат адресоша бигира. худ намедонам какойта ягон кас мегира ишонтон мета, ак нагирем ягон миллата ишонтон мета ки ҳамин ваши земляки ё ки намедонам, не знаю кто того дета, он умер в морге, он мусулманин, никто не знает. Вот если агар ки бидонен ки ира чтобы конкретно фаҳмидан, мегӯяд всё, я тебя понял, хорошо, адрес скажи, какой адрес, какой морг, какой район, а как ему можно найти. Мисол бародаро кӯшиш кунен ки азоб накашен дар кофтани ёфтани ҳамин. ина бародаро гӯшиш кунен. салому алайкум ҳамкасбо сӯзен тинҷен. ҳамин мардак дар Россия дар яке балнисои шаҳри Москва ана айдинё гузаштагия, яъне шахсиятша маълум карда натонистестан ҳамин бачаҳо. худша Шарипов Шамсулло гуфта, яъне Шарипов Шамсулло муаррифӣ кардагиам дар Россия дар зинда буданаш. ҳозир муайян карда натонистестан шахсият. агар коме бишносен алоқа давроин ман бачаҳои Россия хати суадид кунем. не ба фикрам паспорт надора акаҷон. ҳамин чам хел маърифӣ каст ки фамилия қатӣ ки ҳам хелем и чанд қа пешам касал хоб буд. ин айдинё гузаштааст. дар куҷо касал хоб буд бародарҷон? мумкин аст ки крематорияда аловш бизананд. дар куҷо касал хоб буд? дар куҷо? худат ина медонистай бародар? кадмояд ки мешиносен медонен группаҳо дорем, партияи бачаҳо дар оризои худо ҳамирам тоҷики худмунаи шаҳр нест ки бишносемаш. алҳамдулиллаҳ ҳама мусулмонем, шаҳрванди як ватанем. боша группаҳо да партияиш яки худояст пайдо мешава. бародаро, ин уже як чизои ранге ки мо як чиза мегирем, мегем ки ҳамин хел моментҳо мешавада, ба наме чанд кас роҳе киш пага мехези ки намедонам дар Дубай ё ки намедонам миллионер шида, қирионер шида, кимчи хели ин ранги нами афсонаи кала чӯраца аниқ кунен. баъд ами галасавоёт на бародаро партия нами галасавоёра да як группа дромам дабавитам каган дромам ҳамуҷа дидам, бо ҳамуҷа як галасавой додам, гуфтам нени хидмат гуфтам бо бромам бо чандин каси дига ҳамин хел гирифтаи роҳим кардай. ина чӣ хеле ки дида бародаро, бародармон акае ки Амиршо ба ҳиҷомаи шифофармо омадагиай, бо худаш мепурсем хизматрасонира
چه خیلی معامله میکنه دکتر گپ زن یه بار دیگه. سلام علیکم هموطنان عزیز. من هم گفتم که در همین جای شفاخانه بهترین جای نرس خدمت میکردیم. نرس خدمت کرده ایسان جای خوبه محرمت آمده تا برد. گپ شری نه ایک جا بودی که من از شهر کلاب ناحیه شمسونی شاهدم. این برادرها حجامه میکنن. حجامه فیتا بوچکا خوی داوین برادر